билет харид. Дар ҳаққи мо дуо кунед. Салом алейкум духтаро, рӯзатон бахайру шодӣ бошад. Иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастен. Морам шукри худо хуб ҳастем. имрӯз чихеле ки мебинед берун барф задеста, барфи қоқ задеста. Ба фикрам ин барф меистад да. Бинед чихел барф майда карда боридеста. духтаро, як хабари хуш дорам ва мехоҳам ки барои шумо хабарамро гӯям. хела боз буд ки инро ман интизор будам. чихеле ки мебинед загранпаспортҳои моя, яъне мо билет харидем. аллакай мо Тоҷикистон меравем. Мо беҳад хурсанд ҳастем ки Тоҷикистон меравем. аввал сумкомо нишон медиҳам. рости ҳамаи чиза чанд рӯз шуд ҷамъ кардагиам. кӯшиш кардам ки сумка бисёр набошад, барое ки кӯдак майда қати қинтаракай бачаам амин бисёр ғам метиҳад. Рости наметонам ман вай карда. барои ҳамин ман анамин хеле сумка дута пур кардам. солҳои пеш фақат чамидон доштам. чамидон кати мерафтам меомадам, баъзеш 8 кило 5 кило хеле буда. гӯё ҳамун лишни буд. ҳамун чамодон гӯё ҳамун қавеса гирифта мебурд меовардак. ба анамин хеле вай сумко гузаштем. рости кӯдако калон шавам, бо чанд қадар чиз бисёртар мехоҳӣ овардан ё ки бурдан. ино удобне хай намехали одам. ман ҳама чизма гирифтам. кӯшиш кардам ки чизи бисёр набарам. баъзеш гӯё хелаш доруяй хай бо қанду ҳамин хел хай ягон чизи бо ай чанд кас бо додагиай. короче ҳамин дута кӯшиш кардам ки дута шавад бас. духтаро ако ба қисми вай мегзарем. чихел ман билет гирифтам, чанд қапеш гирифтагиам, чанд сум гирифтам. короче мо бояд 17 мерафтем. шаварам бисёр маҷбур кардан ки рӯзи 17 мо равем. ҳамин либоса мепӯшиди мерафти да, ягон чи успед намекарди, на гирифтанда, на уборка карданда. ман фақат мехоҳам ки куҷое ки равам, ҳамин ҳама ҷо генеральни уборка бошад, порядка бошад, ба мо ҳамонҷо равам да. хай ки медонад одамиай, яке рафта омада, хай ҳамин худо худаш медонад. баъд мо натонистем нарафтам. ман рӯзи 22 билет гирифтем. где-то 5 рӯз мешад да, ҳамин рӯзе ки рафтам 5 рӯз мешад. билета мо 18300 гирифтем. бо пеш аин буд 17 чанд буд, 18 буд. ҳамун рӯзи вай 17 18 буд. вақте ки мо билета гирифтем пагош уже 18300 шуд. билета харидем, хай 22 да хай мондем. короче билети худам 18300, кӯдако 10000, ҳар сеш 10000. 50% минус гуфтаган, лекин 10000 бо бояд вай калид 19 бояд супорӣ. 1500 буд ба фикрам, ё 2000 амин хел супордем се кас. короче хай намедонам обши чанд сум шуду. хай амин хай гирифтем. ман бисёр пули вай доштам. чихел гум аҳамият наметиҳам, рости хеле интересоват намекунам. ман мепурсанд ки ҳамун чи чанд хай гирифтам, мегум намедонам да. ман бисёр ҳам халиям. короче интересоват накардам чанд сум шуд обши ҳамаш. хай хулас амин хел ако Тоҷикистон меравем. рости чихел гум қариб 3 сол мешад мо нарафтем. беҳад зиқ шудагиам. саломатии одам вақте ки зиқ шавад, саломатии одам дигар хел мешавад. барои ҳамин ман бисёр мехостам рафтан. шаварам не мегуфтан ай баҳо рав. баъд уже дигар нашуд да. худа шаварам бечора худаш гуфтан ки ҳа майли рав. як бори гуфтагим да, ҳамин худаш вақту соати ҷудо мекарда худованд ки ҳамон вақту меравӣ. хай билетамона гирифтем. беҳад хурсанд ҳастам. рости ай хурсандӣ на шаб хоб мебарад на рӯз. хурсанд, фарзандиам хурсанд. аввал гуфтам бачама мебарам, духтаром меистад. амин мерам мебиём. ҳамин 2 ҳафта меистам, 1 моҳ меистам. ки боз маслиҳат кардем ки кӯдакоам мебарем ҳамин 1 моҳай 2 моҳай 3 моҳай чанд хай ки худованд худаш вақт ҷудо кунада, чанд хай ки мо истем. мо рафтагӣ будем, бачаам айда буд, маззаш нашуд, вообще касали сахт шуд. ба мо кӯдакам хелос гирифта омадагием. баъди ҳамун дига шаварам иҷозат надодам рафтан. акоз ҳаво хунукай бисёртар. барои ҳамин ҳавои хунукаш хостам ки кӯдака барам яки ҳамун ҳавои инҷа ба оҷа сафодат кунад. ози бояд ман мактаб равам, садик равам, бояд заявление нависам, справка гирам. агар ки кӯдакоям мактаби Тоҷикистонда монам, бояд ман справка гирифта инҷо барам. инҷада бо вақту соаташам гӯям ки ҳамиқа вақт мо мебиёем. худо хоста бошад ако рафта мебиём. баъд бо 1-2 уборкаи дига дорам. ҳамин болимени уборка ҳамуна мекунам ба тамом. но ях кардагиам. короче барф боридаги ҳамаш ях карда. ози мо барои справка рафтистем.
ай мактаб садик омаде камакак амихел аладушки кати себу банан короче тухм хай амин ранги аладушки мекунем. Ман дар наша себ банан дохтам пухтам ҳозир кӯдакода метиям хӯран. короче духтаро авҷа омадем. Ман камакак харид кардам барои бурдан, яъне ҳамон зал аждани меистанд кӯдако яке гишт намешаванд. баъзе вақт мешад ку задешка мешад камтар меистем ҳамонҷада, барои ҳамин камтар ширинӣ гирифтам. бачаам он қадар иштиҳо надорад, маззашки набуд, ани хеле пюреако гирифтам. иноя гарм мекунам, ягон сачоқчада мепечонам штобе ки гарма кӯдакодатия. ин хелча намуда гирифтем. баъд круассан гирифтем барои духтарои калона, якта кола гирифтам. ина вай бутулкаи вайда пластмассида мереза. короче да бутулка мегирам, ана ин хел бутулкада мегирам, ин кати намемонад. короче мегиран ина ин хел бутулка бошад, мо ҳамин хали мекунем. ҳамин кай вақте ки тоҷикистон рафта ништем ёки сог ёки кола да ҳамин хали бутулкаи кӯдако медозам. какутай инои кӯдако колаи барои худам харидагиам бутулкада мерезам. кӯдакода сог гирифтагиам, сог доштан хонада нагирифтам. ҳамин чизое ки набуд гирифтем. авсу магни даромаде хай наминоя гирифтем, ба айн орио гирифтем. бачаам хай бар намехӯрад, бо якта дигар чӯпокай барои худам хай кӯдако хӯранд агар кӯдако. ина мехал камтара харид кардам. короче духтаро ман ҳама ҳаминоя намин рюкзаки духтарама гирифтам. хеле кушода ки хушруда ҳама чӣ мебарад ҳаминда мегирам. худам хай гирифта мебарам тоҷикистон. кӯдакода вазбин мешад. гуфтам якта рюкзак барои пушти худам бошад шуд. бачаам хай рюкзакчашда фақат игрушкаоша мегирад. хулоса намехал духтаро ози ман иноя ҳамаша рюкзакда ҷобаҷо мекунам. вақтам хай кам мондестай. короче тайёрӣ ба рафтан мекунем ако. духтаро хай дар ҳаққи мо дуо кунед, дуогӯ бошед. худо мо соғ саломат равем расем. иншалло ки расидем, бо шумо ҳастам. анам ин папка беҳад наз барои документ. беҳад папкаи наз, ҳама чия меғунҷонӣ. паспорту, документҳои кӯдако, хай короче ҳама ҳамин чизои кӯдако. инҷа суратҳои кӯдако ҳастай, тоҷикистон мебарам. рости унҷа алибо мусошон ҳастай, ҳамҷада мемонем. хай хулоса намехал духтаро.